Салом, дӯстони азиз ва обуначиҳои канали Мошин ТЖ. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Мошинои фурӯши худонро дар номеро дар рӯи экрани Ватсап имода равон кунед. Дар видеонавори имрӯза беҳтарин мошинои, бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монен. Ссылкаи сарпарасти мо як хебет мебошад. Ссылкаша ма дар комментария мемонум. Ай шумо я дастгирӣ, бародаро, ҳам ссылкада бидроин, худтона регистрация кунед. Тамом, бародаро, мегзарем ба видеои имрӯза. Ин ролик бо ёрии 1xBet сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед, 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. Барои ин бонусро гирифтан пурра регистрацияро гузарен, дар шотон пул партоен, автоматически бонус ба шумо мегузарад. Ссылкаш дар описании видео. Ина, барои Opel Astra J 2003 сол, дута электропакет, дута простой. Ина салонаш. Чӣ Astra? Ина коробка передачаш механик буда, кондиционер дошта, пробег 180 ҳазор, газ, бензин ҳамаша дошта, кор мекунад. Ҳуҷҷатош тамом шуда. Неки 50 000 сомонаш мега, боз савдо мешуда. Ина моторш яки шашаи, моторш яки шаши инжектор. Ина, бародаро, я номер телефоном така. Не, не, дигар. 918 41 41 52 30. 52 30. Ина метавонед занг бизанед, қати яка савдо кунед. Ина, бародаро, Opel Astra F дар кузови седан. Ми салон шуд. Коробка передачаш механик, пробег 6 000, сӯзишворишу бензин, газ. 7 моҳ ҳуҷҷат дора, 7 моҳ тонировка ака, 7 моҳ, 7 моҳ тонировка, 7 моҳ ҳуҷҷат дошта. Як шаш моторш. Чанд таш мегӯ, ака? 36 000 сомонаш гуфтеса, боз савдо мешавад. Я номер телефоном те, ака? 918 50 22 12. Ина марҳамат, занг бизанед, бо муомила мешавад, боз савдо мешавад. Ина, бародаро, Хундаи Атос навад чандум сол буд? 97-ум сол. Ина, бародаро, коробка передачаш механик, пробег 260 000, газ, бензин. Ира моторш чанд, ака? Моторш як се. Мана камера накун. Ина, бародаро, моторш чанд таш мегӯ? 12 000 сомонш мега, боз савдо мешава ё ҳамун ҷои сумгирӣ шавад? 10 000 ҷои сумгирӣ шуда, ҳуҷҷат надошта. Я номер телефоном те? 988 22 40. 22 40 20. Ина марҳамат, занг бизанед, бо савдо кунед қати яка. Ина, бародаро, ВАЗ 21 099, 2004 сол. Ина, бародаро, 2004 сол буда, ду дари ақиб, тонировка карда, тамом, чордар простой буда. Ҳама қамишавана мисли. Потолок полный кожаи сиёҳ буда. Коробка передачаш механик, бензин, газ. Моторш яки шаши шонздаҳ Приора, як ҳафт, як ҳафти Приора заг инжектор. Чанд таш мегӯя ка? 23 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Ҳама ҳуҷҷатош яксола буда. Я номер телефоном тяка? 988 22 40 20. Метавонем занг бизанем, бо савдо кунем хати яка. Ина баро. Метавонем савдо кунем хати яка. Opel Astra J дар кузови универсал, бародаро, Караван, 2001 сол, ду дари ақиб простой буда, ду дари пеш электропакет. Ина бародаро. Коробка передачаш механик буда, кондиционер дорам. Пробегиш 295 ҳазор буда. Салоншам тозаки хушрӯ. Яксола ҳуҷҷат дошта. Чанд таш мегӯя ка? 45 ҳазор сомонаш мега, боз савдо мешавад. Моторш яки шаш, яки шаши инжектор. На бародарон. Балонушам набуда. Номера телефон табгу ака? 985 42 11 18. Ина марҳамат, занг занед, бо муомила кунед ака. Ина бародаро, Лада Приора. Солаш чанд ака? 2007 сол буда ина. Ина дарунаш. Дарунашам тозаки хушрӯ. Балонушам миёна буда, хеле нав набуда. Сӯзишвориш бензини холия, чорта электропакетай, коробка передачаш механика. Як шаша мотор шака. Як шаши инжектор. Ҳуҷҷатош 5 моҳи дига мондагӣ буда, бародаро. Чанд таш мегӯя ка? 25 ҳазор сомонаш мега, боз савдо мешавад. Номеро барои маълумоти бештар ина: 918 41 91 41. Метавонед занг бизанед, бо хати яка муомила кунед. Ина бародаро. Ина бародаро, Опел хэтчбек, 96 сол. Чордар простой буда салонаш, монитор, задний камера. Коробка передачаш механик буда. Кондиционер надорам. Пробеги 300 ҳазор. Газ, бензин. Ҳуҷҷатҳо чанд қайдга монда ака? 3 моҳи дига тонировкаш монда, як моҳи дига ҳуҷҷатҳош, техосмотрш. Ино бародаро. Чанд таш мегӯя ака? Чанд таш мегӯя ака? 35 000 сомонаш мега, ина боз савдо мешавад. Инем ака соҳиб ша ина. Ина бародаро. Я номер телефоном гуфту ака? 988 55 55 59. Ина марҳамат, занг бизанед, бо муомила кунед хати яка. Ина Опел хэтчбек, бародаро, 97 сол. Чордар простой буда. Дискачои спис. Коробка передачаш механик буда. Кондиционер дора. Пробег 227 ҳазор. Яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка. Монитор, задний камера. Газам заги ака? Газам дура, газ. Газам дура? Газ. 38 000 сомонаш гуфтеса, боз савдо мешавад. Мошинча як шаши простой моторш. Номро телефон табте ака? Номро телефон табгу? 988 41 87 87. Не, марҳамат, занг бизанед, бо муомила кунед кати ака. Не, бардор, Некси дайгу. 96 сол буда. 14 электропакет. Коробка передачаш механик буде. Пробегш 480 000. Газ, бензин ҳамаша дошта. Ҳуҷҷатҳо чанд қамон ака? 4 моҳ, қариб 5 моҳ дигар ҳуҷҷат дошта ина. Яки шаш ҳану моторшон. Яки шаш моторш буда ина. Кондиционерам дошта ина. Кор мекунад кондиционер. Чандташ мегӯ? 18 000? 18 000 сомонаш мега, боз савдо мешавад. Я номер телефон табгу ака. 985 17 07 07. 985 17 07 07. Наметавонед занг бизанед, муомила кунед.